ки тавассути квота таҳсил мекунанд ё роҳгирое ки дар ҳамуҷа сарфакорӣ мекунанд. Граница мо одамоеро ки дар видеоҳомон мегем. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Федератсияи Русия ба се гурӯҳи донишҷӯёни хориҷӣ грант медиҳад. Ба киҳо? Дар видео лайк гузоштана фаромӯш накунед. Нафарҳое ки дар Федератсияи Русия қарор доред, агар шумо бихоҳед донед ки патенти шумо аннулировачидагӣ ҳаст ё ки оригинал дар база данӣ ҳастед, номери WhatsApp мебирояд, бинависонед, проверкаи патент мекунад. Русия ба се гурӯҳи донишҷӯёни хориҷӣ грант медиҳад. Ба кӣ ва чӣ миқдор? Ин грантҳоро донишҷӯён метавонанд дар соли 2025 дастрас кунанд. Муфассалтар дар бораи квотаҳо ва дастгирии молӣ дар зер гуфтааст. Дар Федератсияи Русия аз соли 2022 ҷудо намудани маблағ аз бюҷети федералӣ барои дастгирии гранти гурӯҳи зерини шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванд ки дар донишгоҳҳои Федератсияи Русия таҳсил мекунанд ҷудо карда шудааст. Се гурӯҳи донишҷӯён киҳо мебошанд? Донишҷӯёни бахши бакалавр ва магистратура ки тавассути квота таҳсил мекунанд. На бештар аз 1500 донишҷӯ грант дода мешаванд. Донишҷӯёни шуъбаи рӯзона ё ғоибонаи магистратура, аспирантура ва ординатура ки ҳамчунин дар ҳудуди Русия кор мекунанд. На бештар аз 4500 нафар ба қайд гирифтанд. Донишҷӯёни бахши рӯзона ки аз рӯзи барномаҳои иловагӣ, касбӣ таҳсил мекунанд, барои кор дар қаламрави Русия уҳдадор шуданд. яъне ки ҳар нафаре ки мо номбар кардем дар донишгоҳҳои Федератсияи Русия бо тариқи квота дохил шудагиянд, дар ҳоле ки бар давлати дигар сафар карданӣ мешаванд, ана ҳамин маблағ ҷудо карда мешавад. ё роҳгирое ки дар ҳамуҷа сарфакорӣ мекунанд, ҳамонам ҷудо карда мешавад. ва аз аввали соли 2025 барои ҳар як донишҷӯ дар Федератсияи Русия ҳадди аққали музди маош дар Федератсияи Русия чӣ қадаре ки ҳаст, ҳамон қадар стипендия пулӣ ҷудо карда мешавад. Касое ки бо квота дохил шудагиянд. Ин буд як информатсияи нав оиди ҳама нафарҳое ки дар Федератсияи Русия таҳсил мекунанд донишҷӯ ҳастанд, новобаста аз миллат. Комментарияҳои шуморо мехонем, камтар ба саволҳо ҷавоб мегардонем. Ба ягон нафари шумо духтури дандон дар шаҳри Москва дар кор бошад, як бародари тоҷики хидмонат тавсиятон метиҳем ки стоматология кор мекунад дар Москва. Номерош дар рӯи экран мебирояд, занг бизанед, кори шуморо дарҳол буд мегирам. Яқубов нависондаи: Ассалому алайкум. Акам ном дар реестр набиромад. 4 моҳ пеш буд шидагия регистратсиям. Метавонам граница гузарам. Пешакӣ раҳмат. Граница мо одамоеро ки дар видеоҳомон мегем ё ки худтон ягон одамое ки боваринок дошта бошед, қатъиян мо суҳбат кунед, абрад на Россия дровардатон битонанд, баъд бурен хуб мешавад. Барое ки регистратсиятон буд шидагия шуморо метавонанд запрет кунанд. Шаҳристон нависонда: Ассалому алайкум ака. Аз аэропорти Жуковский маро 3 моҳ пеш гардонда буданд. Кайравон мешавад? Сабаби гардонданашон чия? Запрет карда гардондан ё просто так гардондан? Ин чизоро ба назар гирифтанд дар кура. Ашуров нависонда: Салом акаи Сорбон. Қариб 5 бор меша якум шида комментария мекунам, ҷавоб наметӣ. Ман 29 август ба мошин ба шаҳри Москав рафтам. Якум бор буд. Аз сабабе ки 17 рӯз пас 18 сола мешидам, учо ба гуфта дуромадам. Бо сари вақт биромадам, 3 моҳ истодам. Ба мошин биромадам, ман ин карат бирам, ягон проблема намешава ака. Илтимос ҷавоб мерудем. Ягон проблема намешава, агар ки дар аму будагид қонуна хуб риоя кардагӣ бошӣ ва бо барои дилпирии худат як бор метавонӣ ки шуғли аҳолӣ, ҷои шиноснома ва раводид муроҷиат кунӣ, уҷада отпечатки спорида, паспорта, ҳамаша линияҳоро проверка мекунанд. Зиёев нависонда: Салому алайкум ака. Ман 2003 ду кӯдак дорам. Мара хизмат мебаранд. Новобаста аз синни сол, мисол 2003 ё 2004 ё ки 90 фарқ надорад. мақсади гап ҳамин ду фарзанд ки дошта бошем, аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастӣ. Як нафари дигар нависонда: Ассалому алайкум акаи Сорбон. Созен хубен? Ман дар чорни списка ҳастам. Документ дорам. То моҳи июн граница карда документ кунам мешава ё ин ки не? Чорни спискада сабаби биромадана дар чиай? Агар ту документҳот 100% бошад, ягон проблема надошта бошӣ, ира мешава ки ба намояндагии вазорати меҳнат дар Россия муроҷиат кунӣ ва тафтиш кардан мебароянд, имконият ҳаст ки номи тура аз уҷа снимат бикунанд. Ансорӣ нависонда: Ассалому алайкум акаи Сорбон. Ответье, омадан ма якни моҳ шид.
аз Россия метонум рафта патент карда метонум трудовой договор доштум. аз Россия баромадан та якни моҳ шида боша ҳамаи ҳуҷҷатҳои ту ки 100% буд, бале имконияти абрад на Россия даромаданат хеле зиёд метонӣ бародар. Холов нависондай: акай Сорбон сертификат барои патент споридан. аз Тоҷикистон гирам Россиярам патент споридан метонам. аз ҳама хубаш метонӣ дар ҳамун Россия бирай ҷойҳое ки давлатӣ муқаррар кардагиян имтиҳон меспорӣ ва баъд мерай бо айпаи патентет мешавӣ. Зиндаву сарбаланд бошен, саволотона боз бинависонен. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.